ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечишои канали Саудо ТВ, мардами дураи ватан, нафарои заминхаро, мошинхаро, квартирахоро ҳама кас асозен. Имрӯз 19 апрели соли 2025 сол шумо бошед дар канали Саудо ТВ номери 1. И хеле канал дар интернет як тай бача азиз ки мақсад наворои ҷолиб монаву тамошо кунед. шумо барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯё кунед. наворҳои бадина дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем. ҳамин ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. И кори мо ҳай. баъдан хонаҳотона видеонавор карда рӯё кунед. ҳаракат кунед адресҳоро пирра карда нависонед рӯё кунед. навори фасонеш мекунем. баъри харидорӣ пешниҳод мекунем. анаки лайкҳоро биҷиқанед, дар канали мо подписатсия кунед. комментария мондагием нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор нависен. худо хоҳад навори баъдина реклама мекунем. навори пешина динагӣ навор 18 апрел навори мошина буд, опела буд, беҳад навори зур шид, дастгири зур шид. диққат огоҳ бошед, навора сар мекунем бачаҳо. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред? ширкати Акай Нозим грузопирёз кишад тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. дӯстон мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ рӯйкардагӣ. анаи хонаро бинед чӣ хел арзон ай, беҳад арзон дӯстон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ай, дар деҳаи Уртабуз ай бача азиз. Уртабуз астай ку дар Ҳисорам Уртабуз астай. анаи фархордан бидаст. 7 сотих заминай, 3 дар хона кардаги ай. хуб пеши молбозор да мега, мактаби нав наздишай мега, балниса хуб наздикишта қарор дорад ва стройматериалам дар пешаш қарор дорад. дӯстон азиз, сехи семенблок бароёна хуб 3 сумда мерай. хулас документо 100% ҳай, калидор 6 метра дора. дарунои хона пур кардага як рез қум дорад, ҷои хуб як хишт дигар мақсад айдарун дора. барои маълумоти пурра занг занед. нарх 80,000 сомонӣ ай. дар 80,000 сомон мефурӯшаш. касе мехара ина марамат оши шава. 80,000 сомонӣ свет дора, бо муомилаи созам дора. дӯстон азиз, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. ана квартираи фурӯшӣ рӯӣ кардан ки як хонага квартира 38 метри квадратӣ ай. нигоҳ кунед 189,000 сомон ай. абача дар 189,000 шумо як хонага квартира дар ҳамин дом қарор дора мегиред. хуб рӯдакӣ, ноҳияи рӯдакӣ фабрика Ленинградда қарор дорад. документ дора, ремонт хуб евроремонт чӣ хел мебинед ба доллар 17,100 доллар, ба суми тоҷикӣ 189,000 сомонӣ. анаи квартира дӯстон дар соколни этаж қарор дорад. дар последни этаж подвалда қарор доштааст. яки ремонти зур замонавӣ кардагӣ. соколни этаж 189,000 аз номи канали Саудо ТВ занг занед. ами кадоми занг мезанам биге ки аз канали Саудо ТВ гирифтам. ай дигар канало не бача азиз. лайкҳоро монед, подписатсия кунед бачако. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ ки назди ҳавлигӣ ай. нигоҳ кунед да 10 сотих замин дораву 5 дар хона бо кирпичи пухта хонара бардоштиянд. кӯчаи Темурмалик участкаи Бобоҷон Ғафурда қарор доштааст. шаҳри Хуҷанда қарор дорад. бародари азиз, кӯруги боло шаҳри Хуҷанд, кӯруги боло, кӯчаи Темурмалик участкаи Бобоҷон Ғафур 10 сотиха 5 хонага. ватсапшам мегзорем, маълумоти пурраша худотон бигирен. лайкҳоро монед, подписатсия кунед.
навори бадина навори хонаҳои аз ҳар як гӯшаи Тоҷикистон мешавад. ирӯза навор фақат хонаҳо аз Душанбе бача азиз қариб 450,000 сомонӣ нархи ҳамин хона. боз маълумоти пурра занг занед ба доллар мега $40,900 ба сумми тоҷикӣ 453 та 0 қатъяй. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. ана хонаи фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи Вахш ҷамоати 20-солагӣ 8 сотиқ замин 2 дар хона нархи гарини арзон кардан. нигоҳ кунед чӣ хеле арзонай. калидор дора форат банияш мекунӣ мега. хонаҳо 3 ба 5 чилай калонтаро. обсвет дора ай бозори Гулистон 1200 метр дуртар лави роҳи калон мактаб қариб ай 1 километр дуртар. хонаҳо ҳуҷҷат дора сертификати қарор дорад. 1 мошин қум, 1 мошин шебен, 1 мошин санг, 1 мошин хок, 1 та усалба, 4 та шифрш падарка мега. хоб ба блок кардагӣ хонаҳо 105,000 сомонӣ маълумоти пурра занг занед. ин тарафо да мега участка хонаҳо гарини қиматай арзонаш мондем ки срочна суммон дар корай. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. ҳами Саудо ТВ да ҳар як хонаҳои рӯӣ мекунанд ки бовар кунен ҳамин нафарои хонахар фақат тамошо мекунаву хонафурӯшо рӯӣ кардан мегиранд. иншоаллоҳ ҳаррӯза аз каналҳои мо хонаҳош савдо шудестанд. мақсад шумораи хонахаро зиёданд, балечко бисёранд. ба хотир зиёдтар бо рӯӣ мекунанд. ранги ҳами ако видеонавор карда рӯӣ кунем бо рекламаи гузара мешавад бача азиз. хоб квартираи фурӯшӣ духонага 52 метри квадратия дар 4 этаж шаҳри Турсунзода 2 микрорайон доми 2 мега 55 квадрат. документ дора ремонт замонавӣ. касе мехара марҳамат занг занен. хоб ҳами Саудо ТВ да дӯстон аз Хуҷандам рӯй мекуна, аз тарафҳои Бустон рӯй мекуна, аз мақсад Душанбе рӯй мекуна, аз Бохтар рӯй мекуна, Восе, Кулоб, Фархор, Ҳамадонӣ, Ваҳдати, Ёвон, Ҳисору дигар ҷо. хулас ҳамин 47,400 обуначӣ мебинен аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон бача азиз. фикр накунем ки фақат ай Кулоб хона навор мекунем или фақат аз Ваҳдат ё ки фақат аз Хуҷанд. не бачаҳо, аз ҳамаи ҷо Саудо ТВ хона, замин, мошин, квартира навор мекуна. 2 рӯз хона навор мекунем, 1 рӯз боша мошинҳои фурӯшӣ навор мекунем барои тамошобино. марҳамат нашоти хона 260,000 сомонӣ дар ватсапшон аз номи канали Саудо ТВ занг занем бача азиз. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. ана хона мана хона. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ ай. анаи хона гарини арзона не ки ҷои обод ай. нигоҳ кунед 3 комнатаҳай 2 сотиқ замин дорад. ана дохили ҳавлиро тамошо мекунед видеош қатӣ. хоб ноҳияи Кушониён шаҳри Бохтар хонара барои худум карда будум мега не ки сум дар пошта мефурӯшимаш. об светмон 24 соат ай. дӯстон азиз адресоро гӯш кунед ака. об светиш 24 соат шаҳри Бохтар ноҳияи Кушониён 24 соата ҳастай. хонаҳо евроремонт қолин пардаи нав задагем зиндагӣ накардем мега чизе ҳаст места. хоб ҷамоати Навбаҳор шаҳри Бохтар ноҳияи Кушониён пеши дарвозаи Вахш лави роҳ якум хона. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% ҳай. ҷои ободӣ ай. ай дарвозаи Вахш ногузашта 20 метр лави раҳ якум хона ҳай. хона бо кирпичи хом ай. хонаҳо 3.5 ба 4.5 назди масҷиди ҷумъахонӣ ай. ана нигоҳ кунед дар нархша бача азиз 240,000 сомонӣ мега. дар 240,000 ҳами кадометон хоҳиши харидорӣ дорен бигӯен ки аз канали Саудо ТВ гирифтам. чунки баъзе нафароне ки мо дар хона рӯй мекунанд бо можа дар дигар сайтҳо ҳам рекламагузорӣ кунада бача азиз. ба ҳам хотир аз куҷое тамошо мекунед аз номи ҳамун канал занг занед худохоҳад арзонтон мекунад. бо нафароне ки мо дар хона рӯй мекунанд мегӯянд ки аз канали занг задан иншоалло бо арзонаш мекунем. ба ҳам хотир
шумо да гуфта мемонем бача азиз. баъдан адресура кадоми гӯш накардӣ видеора павтор ка хушру гӯш ка 240,000 кадай ака арзонаш кадай ки савдо шава барои худаш кардай зиндагӣ кунад не ки зиндагӣ накардем мега сум дар корай. маълумоти пира дар WhatsApp 0826 ахири WhatsApp шай ҳами ҳозир занг занен. ана ка лайкора бижиқина дар канал подписатсия кунен, чизе боша роӣ кунен, видео када роӣ кунен ё ки мақсад талаб кунен хидмат рафта видеонаворош мекунем я намуди видеош мекунем ки тамошобин ай пеш гӯё ки тамошо кестай. хулас ҳам хеле гапо навори пагоҳина навори хонаҳои фурӯшӣ арзон мешава бо тамошо кунен. навори пешинамон дина 18 апрел мошинои арзон буд гузашта тамошо кунен кадомитон мошинхар ҳастен ҳама опелора навор кунен бача азиз. хоб далчи оиди хона худотон дар WhatsApp-шон занг зад чахчах кунен бигиринша. ва мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки дута хона дора бачаз нигоҳ кунен ду вариант қатияй. анаи хонаи 185,000 ҳай духонагаи 53 метри квадратияй 185,000 сомонӣ ҳай. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ павороти Ленинград духонагаи 53 квадрата 185,000 бо арзон мешава. сехонагаи 71 квадрата 270,000 бо арзон мешава. аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. сехонагаш дига хонаҳои бача азиз просто мо ҳаму 185,000 ша видеода нишон додем. оид дигашам акақати чахчах кунен. пеши бозорча масҷид мактаб садиқ дом лифт дора. маршруткаҳои 45 41 ва дигар маршруткаҳо мерава ай пешаш. свет об без проблема. иҷозати ремон ямо пас мешава. ай 46 микрорайон 10 минут ба мошин ҳастай. марамат занг занем маълумоти пира. оиди ами чи бача азиз ай 46 микрорайон ба хонара чанд қарор ҳастай. ҳамиша я бор дига пирсен. ҳаминҷа ман просто соз адрес нагирифтам. аз 46 микрорайон мақсад 10 минут ба мошин гуфтагай може дихел набоша барои кам хел нависондагӣ бача азиз худотон бо маълумоти пира занг занем. хоб дута хона ҳай якча видео кардем диимаш оиди диимаш бо дар WhatsApp рақамҳои 78 79 нигоҳ кунем бача азиз. сехонагаи 71 квадратра шумо метавонед дар 270,000 бигирен ё ки духонагаи 53 квадратра метавонед дар 185,000 бигирен. хеле вариантҳо дар канали Саудо ТВ редка мешава. ба ҳамин хотир ҳаракат кунед ки видеонавораи мора якм пиша тамошо кунед иншоалло беҳтарин мешава. ҳамин хона можад баъди видеои мо 1 соат пас савдо шава. успет кунена алё кунен бачаҳо. ана лайкора монен дар канал подписатсия кунен чизе боша роӣ кунен видео кунен. ҳамин Саудо ТВ да 47400 одам бовар карда подписатсия кардагиай не ки ҳар рӯза хонаҳо савдо мешава бо хонаҳои арзон мода чи роӣ кардан мегирам бача азиз. оиди хона маълумоти пира занг занем мардур азиз. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ роӣ кардагӣ. ана хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ духонагаҳай 4 сотиқ замин дора гирдаш маҳкам кардагиай. ду комната бо калидор беремонт мега дӯстон азиз гирдаш маҳкам дарвоза шатондагӣ маълумоти пира худотон акақати чахчах кунен.
дохили хона намхели ҳолат дар часпондагӣ шпаклёвка кагяй мақсад дарши ремонтталаб мега 310,000 сомонӣ касоне ки мехарад маълумоти пураша акахати чахчах кунен бигиренша. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 3 комната, масоҳати 3 сотих замин, шаҳри Душанбе Армухонда қарор дорад. 3 комната, хоб 3 сотих замин, даруни хона ремонт надора мега, документ дора, свет дора, об мешава, моҳи майда. рӯбарӯи бузургчаи Зарафшон 3 километр боло Армухон. гирди ҳавли маҳкамаи маълумоти пура бигиринша. 3 моҳ пас иншоалло мега ов мешава, неки свет дорем. каси мехара 325,000 сомонӣ мега маълумоти пура занг занед биродар азиз. ва дӯстон мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ арзон ҳастае ки 2 комната квартира дар 3-юм этаж 52 метри квадратӣ 46-ум микрорайони шаҳри Душанбеда қарор дорад. хоб маълумоти пура занг мезанед чӣ хел мебинед дӯстон азиз. ремонт хушрӯ замонавӣ кардагӣ 350,000 мега маълумоти пура худотон мегирен. хушроак ремонт барои зиндагӣ тапа тайёракай. фикр мекунем ки хеле нархода ёфтан мақсад камтарак мушкилай. 350,000 сомон, 2 ҳуҷрага дар 3-юм этаж 52 метри квадратӣ. дар ватсапшон 45 ҳозир занг мезанем биродар азиз. дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната квартира дар 11-ум этаж 44 метри квадратӣ Душанбе ноҳияи Сино. нарх 350,000 сомонӣ маълумоти пура занг занед. доми мастерок мега духонагаҳа 11-ум этаж 44 квадрата ремонти хушрӯи замонавӣ зиндагӣ ка мешава. 350 та рақамҳои ватсапшон 1123 касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен ҳозир аз уми канали мо Саудо ТВ занг занед биродар азиз. хоб дӯстон ҳаракат кардем чизе ёфтем 14 та хона буд 11 та 14 та хона буд. хулас навор кардем баҳри шумо. хулас беҳтарин навор фикр мекунем навори юза шид. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. замин мошин чизе боша рӯй кунед. наворҳои бадина дар YouTube, TikTok ва Instagram рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. рақамҳое ки мегузорем WhatsApp-ай. ҳаракат кунед хонаҳоятонро видео кино ки рафта худмо видеонавор ка реклама мекунем фурӯшта мегузорем. зинда бошед. ба ҳамаатон ки тамошо мекунед обод бошед. то навори баъдина худтон эҳтиёт кунед биродар азиз.